ассалому алайкум дӯстони азиз, хонаи фурӯши имрӯзамон дар тарафи Гипразем, маҳаллаи Навбаҳорда ҷойгир мебошад. Аз ин тараф Ваяни Гарадок, бозори Вориси Сомон, мактаби 91 ва деҳқонбозори Гипразем, дар ин ҷо заправкаи Тоҷирон, аз ин тараф маҳаллаи Пахтакор ва аз ин тараф маҳаллаи Навбаҳор. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ аз 6 ошона иборат мебошад. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар якум ошонаш ҷойгир аст. Ман ҳамин трезаҳо ворид мешавем. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонагаи пурра мебошад, яъне сета треза дорад бо масоҳати 65 метри квадратӣ. Дар якум ошонаи бинои новостройка. Худи бино аз 6 ошона иборат мебошад. Хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Нархаш 580 000 сомонӣ боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом TJ занзара пурсон шавед. Марҳамат навбарода шуруъ мекунем. Дар ин ҷо даромадгоҳи хона мебошад дӯстони азиз, роҳ раваст, ин ҳуҷраи хоб, меҳмонхона, ошхона ва дар ин ҷо бошад ҳоҷатхона ва ҳамом алоҳида мебошад. Аз ҳоҷатхона ва ҳамом шуруъ мекунем. ҳамом дӯстони азиз, ҳоҷатхона ва ҳамом чӣ хеле ки дидед алоҳида мебошанд ва ҳар дуяш низ системаи вентилятсия дорад. ин ошхона мебошад дӯстони азиз. хона чӣ хеле гуфтем бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ, меҳмонхона. ва ин бошад дуюм ҳуҷра, ҳуҷраи хоб аст дӯстони азиз. хона дар минтақаи хуб ҷойгир мебошад, минтақаи Гипразем, маҳаллаи Навбаҳор. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла якчанда мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, мағозаҳо, бозори Вориси Сомон, деҳқонбозори Гипразем, марказҳои тиб ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор доранд дӯстони азиз. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. хотир расо мекунем ки канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё инки Telegram муроҷиат кунед. то боздид барори кор, худо нигаҳбон.